раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ барои иштирок дар интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба участкаи интихоботии рақами 15 ҳавзаи интихоботии Исмоили Сомонӣ рақами 2 ташриф оварданд. раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар участкаи интихоботии рақами 15 дар асоси талаботи қонунгузории мамлакат дар ҳузури мушоҳидони миллию байналмилалӣ, намояндагони ҳизбҳои сиёсӣ ва воситаҳои ахбори оммаи дохиливу хориҷӣ ба хотири ояндаи дурахшони кишвар, саодати мардум, рушди босубот ва пешрафту шукуфоии боз ҳам афзуни Тоҷикистони соҳиби истиқлол овоз доданд. дар интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон сокинони маҳаллаи Маҳмадулло Холови ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе ки участкаи интихоботии рақами 15 дар ҳудуди он ҷойгир аст, чун дигар шаҳрвандони мамлакат бо эҳсоси баланди ватандӯстӣ ва ифтихор аз давлату давлатдорӣ иштирок карда ба номзади арзанда овоз доданд. тазаккур бояд дод ки дар участкаи интихоботии рақами 15 ҳавзаи интихоботии Исмоили Сомонӣ рақами 2 1490 интихобкунанда ба қайд гирифта шуда, аз ин шумора 17 нафарашон бори аввал овоз медиҳанд. 11 октябри соли 2020 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон, номзад ба мақоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо истифода аз ҳуқуқи шаҳрвандии худ дар маъракаи интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ширкат намуда ба номзади дилхоҳи худ овоз доданд. президенти амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон номзад ба мақоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои иштирок дар ин маъракаи муҳими сиёсӣ ба участкаи интихоботии рақами 15 ҳавзаи интихоботии Исмоили Сомонӣ 2 ки дар маҳалли зисташон қарор дорад ташриф оварданд. тавре аён гардид мардум дар ин участкаи интихоботӣ низ чун ҳамаи участкаҳои дигар дар тамоми қаламрави кишвар хеле фаъоланд. иштирок ба овоздиҳии президенти амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маъракаи интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳузури нозирон ва созмонҳои гуногуни байналмилалию минтақавӣ ҷараён гирифт. овоздиҳии президенти амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар маъракаи интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон доираи васеъи намояндагони васоити ахбори оммаи дохил ва хориҷ инъикос карданд. ташаккур ҳамраз, чуноне ки мо аз субҳи барвақт иттилоъ додем, аз субҳи барвақти имрӯз тамоми ҳавза ва участкаҳои интихоботӣ дар пойтахти маҳбуби кишвар шаҳри Душанбе дарҳои худро барои интихобкунандагон боз намуданд. дар ин замина сокинони пойтахт бо ҳисси баланди масъулияти шаҳрвандӣ ба участкаҳои интихоботӣ ва ҳавзаҳои интихоботӣ омада барои ояндаи дурахшони кишвар интихоби худро, мавқеи худро муайян мекунанд. дар дораи баргузории интихобот дар пойтахти мамлакат, чуноне ки гуфтем, шаҳри Душанбе 4 ҳавза, яъне ҳавзаҳои Фирдавсӣ 1, Исмоили Сомонӣ 2, Шоҳ Мансур 3 ва Сино 4 ташкил шудааст ки дар заминаи он 203 участкаи интихоботӣ амал мекунанд. аз ҷониби ҳизбҳои сиёсӣ ва намояндагони номзадҳои ба қайд гирифта шуда дар ҳавзаҳо ва участкаҳои интихоботии шаҳри Душанбе бо мақсади мушоҳидаи раванди интихобот 350 мушоҳидони миллӣ пешниҳод карда шуданд ки онҳо аз ҷониби комиссияҳои дахлдори ҳавзавии интихобот ба қайд гирифта шуда бо шаҳодатномаҳо таъмин гардиданд. дар баробари ин 159 нафар мушоҳидони байналмилалӣ ва аз созмони ҳамкории Шанхай, Кумитаи иҷроии Иттиҳоди давлатҳои мустақил, Ассамблеяи байнипарлумонии Иттиҳоди давлатҳои мустақил, дафтари ниҳодҳои демократии ҳуқуқҳои инсони Созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо, сафоратхонаҳои давлатҳои хориҷии муқими Тоҷикистон, намояндагони давлатҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил, намояндагони Маҷлиси байнипарлумонии Федератсияи Россия ва Ҷумҳурии Беларус, намояндагони Ҷумҳурии Узбекистон, Қазоқистон, Ҷумҳурии Қирғизистон, Ҷумҳурии халқии Хитой, ҷумҳурии исломии Покистон, Япония, ҷумҳурии Туркия, Туркманистон, штатҳои муттаҳидаи Америка, Британияи Кабир, ҷумҳурии Олмон ва давлати Қатар аз ҷониби комиссияи марказии интихобот ва райпурсии ҷумҳурии Тоҷикистон аккредитатсия шуданд ки онҳо низ раванди интихоботро мушоҳида мекунанд. барои инъикоси раванди интихобот ёдовар мешавем ки
267 нафар намояндаи васоити ахбори оммаи дохилӣ ва 37 нафар намояндаи васоити ахбори оммаи хориҷӣ ба қайд гирифта шуданд ки айни ҳол ҷараёни ин маъракаи муҳими сиёсӣ интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистонро дар мамлакати мо инъикос менамоянд. Дар маҷмӯъ танҳо дар ҳудуди шаҳри Душанбе 347094 интихобкунанда ба қайд гирифта шудааст ки аз рӯи рӯйхат ба онҳо барои иштирок дар интихобот хабарномаҳо дастрас гардиданд. Аз шумораи умумии интихобкунандагон 6152 нафар бори нахуст дар интихобот иштирок намуда аллакай чун шахси комил ҳуқуқ ва соҳиби ихтиёр бо мақсади таҳкими ҷомеаи демократӣ баҳри ояндаи нек ва таъмини боз ҳам бештари ободиву пешрафт ба ҷонибдории номзадҳои арзанда дар интихобот овоз медиҳанд. барои ман ҷавоне ки дар чунин маъракаи сиёсӣ муҳим иштирок намуда овоз медиҳам ва чунин овоз медиҳам овози ман 100% боварӣ комил дорам ки овози ман ҳалкунанда аст ва ба ин овоз ман ояндаи тоҷикистони азизамонро боз ҳам таҳким мебахшам. ман ҳамчун як ҷавони зодаи истиқлоли ҷумҳурии Тоҷикистон мефахрам аз он ки бори аввал дар интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок карда аз ҳуқуқҳои конститутсионии худ истифода бурда овоз ба номзади арзандаи худ медиҳам. ман боварии комил дорам ки барои ояндаи хеш ва ояндаи мардуми саодатманду сарбаланди ҷумҳуриямон номзади арзандаро интихоб карда барои боз ҳам гулшукуфоии ояндаи хеш ва ояндаи ҷумҳуриямон номзади арзандаро интихоб карда ва бо чунин мазмун мегӯям номзади арзандаи ман интихоби ман ояндаи ман. Ташаккур. Бинандагони гироми ёдовар мешавем ки шумораи интихобкунандагон ба участкаҳо соат ба соат зиёд мешавад ва мо вобаста ба иштироки фаъоли шаҳрвандон дар ин маъракаи муҳими сиёсӣ ба шумо дар нашрҳои баъдӣ боз ҳам маълумоти бештар пешниҳод хоҳем кард. Чуне ки аз мушоҳида бармеояд сокинони пойтахт фаъолона ба участкаҳо ҳозир мешаванд ки аз афзудани таваҷҷӯҳи аҳолӣ ба ҳаёти сиёсиву иҷтимоӣ ва кӯшиши иштирок дар дигаргунсозиҳои ҳаёти ҷомеаи демократӣ далолат мекунад. Дар воқеъ дар шароити кунунӣ масъулияти ҷомеаи шаҳрвандӣ тақозои замон ба ҳисоб меравад ва он барои дарёфти роҳҳои беҳтару муассири беҳсозии ҳаёти ҷомеа дар баробари мақомоти давлатӣ масъул аст. иштироки фаъол дар интихобот аз нақши ҳар як нафар дар ҳаёти сиёсию ҷамъиятии давлати соҳиби истиқлоли Тоҷикистон аз сатҳи баланди донишу маърифат ва ҳисси масъулиятшиносӣ далолат медиҳад. Инҷа биё. Ранг рӯз соз аст ку? اونجا بفکریم که چند هفته در همونجا بودی رات هم نشنبدی ساز چند سال شد کار میکنی؟ هفتم سال تجربه کاری من. هفتم سال؟ تشکری زیاد جناب. گرچند یک چیزی عادی وای بودی کردی لیکن ننگ ناموس داشتگی متخصص بسیار وای بود ضربه جانکا بله سلامت باشی موفقیت کجا را ختم کردی؟ کالج تیوی جمهوری شهر دوشنبه را کالج جمهوری؟ دوشنبه بعد نخوندی چی در دانشگاه تیوی ده؟ تولد چند است؟ چند رفته ای؟ 31 دم اویلادار هستی؟ شکرانه خدا صاحب یک فرزندم. یک فرزند؟ شهر دوشنبه ده؟ شهر دوشنبه ده. شهر دوشنبه؟ کوارتیره ده زندگی میکنی؟ سبب همین بود که جای زیستی برای همین برقرار کردن کسی جدیدون پدرم در جنگ شهروندی گذشته بودم مثلا جناب جای زیستی دائمی نداشتم. سال 2011 که خط کردم تا سال 2014 در فدراسیون روسیه برای جای زیستی دائمی چی کردن مادرم در خانه خیش تواب دادن خانه خیش خیلی خانه هر کس بودم جناب رولی گفتم مادر من نظم بیارم دادر من نظم بیارم فدراسیون روسیه رفت بگه کار کنم بیام یادم سویتی زمین بگیرم مادر من نظم بیارم جناب رولی برای زحمت کشیدم خیلی شگرانه خود حوزه انا خونه تری نمیخه همون برگ میگن هم تری دور محترم جناب رولی عذاب و باران شگرانه خود خیلی دانشگاه طبی در تحصیل نکردی؟ حاضر وای کنیم سپارشیم امکانیت روزانه خواندن داری؟ دارم جناب رکتر این همه باید آشنای مارد وای میکنی داخل میشود وزیر یک جاده میدبرد وایش میکنی کارگر معاش گیره گودا کشه صدلا رمان نوشته گیرین ما بینم که چی دارم برای
از کвартираи خدمتчони давлатӣ ма як духона мешавад брав номнавис кун, брав хон ҳам кор кун, ҳам зиндагита пеш бар. Бо ман назорат мекунам. Асадо Рамон? Салом бошед. این پاتریوت‌ها یک وای جستی خودشان قاطی هزارها نفر از خفای خودشان میبرند. یعنی هزارها نفر به ناموس میارند. کانال ما در سامانه یوتیوب هم نوا ابونه شو و از ویدیوهای نو با خبر باش.